салом тамошобинони азиз, шумо бо WhatsApp кор мекунед? Ба шумо видео ё овоз равон мекунанду мегабайтҳои интернетатон кам мондааст ва бояд шумо он видеоро бубинед ё овозро бояд гӯш кунед. Дар ин ҳолат чӣ кор карданатонро намедонед. Барои ин кор бо рӯшан кардани як тугма шумо метавонед аз мегабайтҳои камтар истифода бурда он видео ё овозро гирифта тамошо карда метавонед. Вале то охири омӯзиш ҳамроҳи ман қадам ба қадам такрор кунед ва ҳангоми истифодаи видео ё овоз дар WhatsApp мегабайтҳои камтарро истифода баред. Чуноне ки дар аввали видео гуфтам, ин кор бисёр осон аст. Мо ба WhatsApp ворид мешавем, се нуқтаи болоро аз тарафи рост дар боло зер мекунем ва вориди настройка мешавем. Ва инҷо дар ин навиштаҷот зер мекунем. ҳоло фақат ин аломатро рӯшан бояд кунем. Ва бо рӯшан кардани ин аломат шумо метавонед аз интернети камтар ҳангоми видео ё овоз равон кардан истифода баред.